ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Дом-Тиҷ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 29 октябри соли 2022 1000 рубли бо қурби давлатӣ 162 сомонӣ 80 дирам бо қурби интиқоли маблағи алифбонкам ҳамин гуна мебошад. ва дар имрӯза навормон 10 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархҳо ҳамагӣ аз 60 000 сомонӣ сар мешаванд ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. духонага бо ремонт дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 235 000 сомонӣ. духонага дар Садбарги шаҳри Душанбе ҳавлиҳои фурӯшӣ бо нархҳои 250-255 000 сомонӣ ва ғайра. духонага бо ремонт бо нархи 310 ва 250 000 сомонӣ ва квартираи фурӯшӣ бо ремонт дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 230 000 сомонӣ. ҳатто қолинҳои фурӯшӣ ҳам дар имрӯза навормон ҳастанд. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки варианти хуба аз даст натиҳен. лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор бошад, ва рақамҳои барои реклама 907 1455 15 танҳо дар ватсап ё ин ки мо муроҷиат кунед. бисёре бад гап намезанем, рафтем, лекин пеш аз саршавии навор як рекламаи кӯтоҳ, баъд аз он навормона давом медиҳем. ин реклама танҳо барои занҳо мебошад. кор дар компания Faberlic тариқи телефон дар хона шишта кор мекунед. шуморо регистратсия мекунанд, корро мефаҳмонанд. туҳфа метиҳад компания Faberlic барои қадами аввал, барои дуюм қадам, сеюм қадам туҳфа мегиред. ойлик ҳам мегиред, метавонед директор шавед ва ойлики директориву бонусҳо гиред. хубии ин кор дар он аст ки дар хона нишаста кор мекунед. барои маълумоти бештар ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. танҳо занҳо муроҷиат кунанд. аз номи канали Дом-Тиҷ пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. духонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар дуюмо шунаи бинои новостройка. хона таъмир дорад, фавран фурӯхта мешавад. худи бино аз 7 ошуна иборат аст. хона дар дуюм ошуна. соҳибуш мегӯяд ки об, свет, канализатсия дорад. нархаш бошад 235 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. хона ҷойгир аст дар поёни корвон, шаҳри Душанбе. хонаи заминии фурӯшӣ дар ноҳияи Дағара, деҳаи Даштак, ҷамоати деҳотии Лолазор. нархаш ҳамагӣ 60 000 сомонӣ мебошад. боз савдо мешавад. документош 100% касалӣ дорем, бо ҳамон хотир мефурӯшем, мегӯяд соҳибуш. фақат харидорои конкрет набошанд, занг зананд, беҳуда занг назанед, илтимос. 8 сотиқ замин аст. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, ва аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем дар ҳаққи касалии ҳамин бародармон як дуои нек кунем. боз хотиррасон мекунем ки дар имрӯза навормон яктаи дигар хонаи фурӯшӣ аз ноҳияи Дағара ҳаст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат. заминаш 6.5 сотиқ мебошад. времянка, ду дар хонаи ҳамом, кухнӣ, ҳоҷатхона дорад. заборош гирдобагирд маҳкамай. нархи хона бошад 25 000 $. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. хотиррасон мекунем ки ҳамаи хариду фурӯш танҳо бо қурби давлатӣ, яъне бо қурби сомонӣ гузаронида мешавад. нархи хона бо савдо мешавад. квартира хатиам алиш мешавад. ягон агар квартираи алишӣ бошад, баш на баш алишам мекунанд. ҷойгир аст дар шаҳри Ваҳдат, тарафи Якатолда, деҳаи Чашма. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аст. рақамҳои Россия ватсап дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, дар назди Садбарг. духонага мебошад бо масоҳати 76 метри квадратӣ. муассисаташ барои духонага бениҳоят хуб аст. дар 11 ошунаи бинои новостройка ҷойгир аст. худи бино аз 12 ошуна иборат мебошад. хона таъмир дорад, таъмирашам хуб аст. нархи хона бошад 650 000 сомонӣ. доллар ва рубл дар рӯи экран. рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. аз номи канали Дом-Тиҷ муроҷиат кунед. минтақа бениҳоят хуб мебошад. ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактаб, садик,
донишгоҳ, бозорча, бозор, хулос ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳастанд. Бо транспортам мушкилӣ нест. 100 бар мебошад. Марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, дар қалъаи Ҳисор. Як коридори дароз, 3 дар хона, як баня, боз як хонаи дигар алоҳида меҳмонхона ҳаст, ки тайёр нест. Дар умум 4 дар хона мебошад. Сарай ва дигар чизҳо ҳам дорад, об дорад, качай ҳаст. Дарахтҳои мевадиҳандаам низ дорад. 6 сотиқ замин мебошад, ҳуҷҷатош 100%. Нархаш 460 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, ҷамоати Корес, деҳаи Рахшонзамин. назди мактаб, бунгоҳи тиббӣ ҷойгир аст. аз роҳи калон 4-ум хона мебошад. об, барқ ҳаст. 3 дар хона, коридор, аловхона, ҳаммом, ҳоҷатхона ҳаст. битони дуқатияй. тарафи хона кӯча дарахтҳои мевадиҳанда, гирдиш маҳкам. нархаш бошад ҳамагӣ 250 000 сомонӣ. хоначи хеле ки мебинед таъмир дорад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аст. 7 сотиқ замин мебошад дӯстони азиз. заминашам калон аст. марҳамат. рақамҳое ки охирашон 86 мебошанд ватсап доранд. аз номи каналмон муроҷиат кунед. тамошобинони гиромӣ, як бародармон хоҳиш карданд қолинҳои фурӯшӣ доранд ва дарошка. дар аниқтараш гӯем 3 қолин, 2 дарошка, ҳамагӣ 1 моҳ истифода бурдагиянд. ҳамаш дар якҷоягӣ 3000 сомонӣ мебошад. нархаш дар шаҳри Душанбе қарор дорад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат. чӣ саволе ки дорен занг занед, пурсон шавен. 3 қолин, 2 дарошка, ҳамагӣ 1 моҳ истифода бурдагияншон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 2.5 сотиқ замин, 5 дар хона, 1 ҳоҷатхонаву ҳаммом дар дарун бо ҳоҷатхонаи берунӣ ҳам низ дорад. кухнӣ дорад, дар дарун мебошад. 160 метри квадратияи хона, документ ҳама дорад, подвал ҳам дорад. термекс, кухни, гарнитур, меисад, халос. нархаш 660 000 сомонӣ. 500 метр айроҳи калон, тарафи корбон. ҳама маршрут меравад тарафи шаҳр, яъне бо транспорт мушкилӣ надорад. ҷойгир аст дар кӯчаи цементфурӯшо. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аст. марҳамат. ватсап доранд. 660 000 сомонӣ. як бинои дуошонага мебошад. 2.5 сотиқ замин, 5 дар хона, 160 метри квадратӣ. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештар номаш Қурғонтепа, дар рӯпарӯи бозори Нихӣ қарор аст. бинои навастройка мебошад. аз 6 ошона иборат. хонаи мӯзамон дар дуюм ошонаи ҳамин бино ҷойгир аст. духонага мебошад. кухнӣ дорад, балкон дорад. балконош 7 ба 1.60. документош 100%. аз сабаби зарурӣ мефурӯшем. пешашда садиқ мактаб ҳастай. бозори фаровона такси 2 сума. бозори ҳоҷи шарифам такси 2 сума ҳаст. нархаш 310 000 сомонӣ. савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, духонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар цоколни этаж. кадоме надонад цоколни этаж чия, ин таги якум ошонаи бинои навастройка мебошад. полу подвал мегӯяни, хеле майдача тирезача дорад. дар 19 микрорайони шаҳри Хуҷанд қарор аст. ориентир Орзуи Ширин алоҳида дар аз берун дорад. арзон ҳам мешавад. нархаш бошад 250 000 сомонӣ. алишам мешавад. марҳамат дӯстони азиз, хона чӣ хеле ки мебинед таъмираш хуб аст. ба ман ҳамин дари алоҳидаш мебошад.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Як хонага бо масоҳати 38 метри квадратӣ дар 6 ошёнаи бинои новостройка. Худи бино аз 6 ошёна иборат аст. Хона таъмир дорад ва ҷойгир аст дар Жилмассив, шаҳри Душанбе. Кадом надонад Жилмассиви куҷояй? Як остановка то сеюм базае ва 2 остановка то повороти аэропорта мебошад. Яъне аз замин чордумаи аэропорт то Жилмассива ҳамагӣ 2 остановкаяй. нархи хона бошад 230 000 сомонӣ, доллар ва рубл дар рӯи экран. Рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. Марҳамат дӯстони азиз, ин хонаи мо сиёмкаи алоҳидаша дар канал дорем. Ман ссилкаша дар комментарии ҳамин видео мемонам. Марҳамат дар омада тамошо кунед. Нархаш албатта ки барои харидорҳои аниқ савдо мешавад, таъмир дорад ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. Барои реклама ба рақамҳои 907 1455 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. кадоме ки ҳамин видеоро то охира тамошо кард, дар комментария рақами 10 монед ва фикри худатонро оиди ҳамин навор нависед. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон.